ассалому алайкум дӯстон, апо, хоҳаро, подписчикони гиромиқадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. имрӯз як наворе доштам аз матои Туркие ки бо духти Бишкек ба фурӯш гузошта шудааст. хостам наворро пешкаши шумо намоям. марҳамат, тамошо кунед. дӯстон, касоне ки агар дар канали ман обуна нашида бошанд, марҳамат лайк монанд обуна шаванд. касоне ки агар обуна шида бошанд, ба ҳамаи онҳо изҳори сипос мекунам, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори ман мебошад. марҳамат, акнун дӯстон наворро тамошо кунед. бо унвони муҳтарам тамошо кунем. инами читор нав омадагиар навинкан амимо инамҷо ҳама расидҳош қати фашор карда ба фурӯш монда шудагиар. нархи як танами 220 сомон гузорӣ шудагиар. нархи донашай бо шумо метавонед ки муомила кунед. ин магазини калон аст, вибриш калон аст. муомила кунед, иншалло ки ба нархи оқтои металлоф шавад. инҷа бинем ки чӣ хел духтшан духти зебо ҳаст. бисёр амак духти зебо қатила кардагиам. пешакош киса дора, инҷош тикма дора, бантикошам нағзам. духшам фасон духтагиар. ина асин пуштшай. ҳамид чанд парангаш аст. инҷа рангошам. нархи як танами 220 сомон, размерошон размерои чанд сар мешавад? 44 то 50. размерошон аз 44 то размерои 50 дорам. размерои стандарт ҳамино. айно балшимерка намешавад? Не, балшимерка надорам. инҷа рангошам бинед чӣ қадар зебо истодагиам. ҳамино навинкан. ҳамче ки ҳаст данаҳоро бинед, ҳамҷо ҳамаш як нарх аст. қариб ки материалшон аксарияш як материал аст. инҷа чанд намуд қатила кардагиам. бантикошонам бинед чӣ қадар истодагиам. инҷа рангош қатия, инҷа ба рисункаош қатия. чанд та рисунка қати гузонда шудагиар. ана иноиш ки дар навор дидастем, инорам бисёр ҳам зебоам. духтам духти хушрӯи моделҳои навам. аксарияти инора студентҳо истифода мебаранд. барои сумка бисёрам мушкил дар вақти истифода будану пӯшидани ҳамин бисёрам удобни ай пӯшиданашон. пешошон ахтам ай. инҷа бинем бантикошонам назм ҷобаҷоб кардаги шудагиар. бисёрам як чизи зебои ҳамин. инҷа чанд та рангош ҳаст ҳамин. инҷа ба каҷи дар поёнаш кожни вай дора. ишам ҳамин нархи ҳамин вай на? ҳамин як таш монда буда. бисёрам як чизи зебо буда. инҷа ман пеш овардам, шумо бинед. ҳамин ҳамаш навинкан. бори навам. хадошон ҳам дароз нестанд. духшонам бисёрам як духти зебо аст. магазин воқеъ дар бозори Корон, тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза. ҷойгир шудагиар. бо ма рақамҳои телефонро дар экрани навор мемонед. шумо занг бизанед, мо ҷоҳоша гап мезанем куҷодан. иншалло ки ба иҷа ракибиён лубои камин муомила дорад. бори навай бисёрам сифати хуб дорад. истеҳсоли Бишкек ай. материалшон турецки. духти Бишкек ай, фабриши духтагиар. дар анҷоми ин навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тани сиҳат, дили беғамро орзумандам. хайр, то наворҳои навбатӣ.